салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайру шодӣ бошад. духтаракон аввор имрӯз аст анами намуд аҷоиб буд ва костюмчакои материалшон виливет бори имсола усол навор доштем, камтар қимат буд, ай усол нархо фарқ мекунам. ҳозир бо дизайни навшумадаги нархошон 160 сомонӣ нархи донашай обтон гирем, бо арзон мекунем. Намайли цвет ҳама мепирсанд, надоштем, аллакай овардем, дорем ҳозирашда. ҳама цветш қариб аст, размиро стандарт I36 то 52 пуша мешавад. хаки цвет, кабути оби, хулас расцветкаш беҳад бисёре, сиёҳ. жемчуг доршам духтаро дорем, замша инш бо тёмно сери, расцветкаш мулай. духтарако байни ин намуд бо жемпирако аста аҷоиб буд. хушрӯ иран духтаро иш 150 сомонӣ, расцветкош бисёр нишон метимай наздик. ани расцветкошай сафед дорем духтаро 150 сомон, кадомиш ки маҳфул бошатона. мана размиро стандарт 46 то 52 пуша мешавад. сетугмагашай духтаро качестваш хушрӯи бадай.